аз ҷониби кор таъминкунанда илтимос ҷавоб дем. моҳи май буд мешавад. ҳамаи ҳамин гапота аз ёд кардаем. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. вазорати меҳнат барои мардуми тоҷик чӣ гуфт? дар ҳамин бора суҳбат мекунем. як дона лайк дар видео бимонем, хуб мешавад. чихеле ки медонед муҳлати реестр тамом мешавад. касе ки дар реестр номаш ҳастед дар Россия баъди 30 апрел депортатсияш мекунанд. агар ягон нафари шумо бихоҳед фаҳмед ки номи шумо ҳаст ё ки нест, номери WhatsApp меброяд, бинависонед, тафтиш мекунанд. вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо нашри хабарномае шаҳрвандони кишварро барои кор дар як ширкат дар фурудгоҳи Қатар ба ҳайси фурӯшанда мушовир даъват кардааст. яъне ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба Қатар дар фурудгоҳ ба кор таъмин мешаванд. ба навиштаи ин ниҳод музди меҳнат барои як моҳ 700 то 750 евро, яъне ки аз 8000 сомонӣ боло. беш аз 50 нафар барои кор дар ин вазифа қабул карда мешаванд. ширкати корфармо чунин шароитро пешниҳод мекунад. касе ки шуморо ба кор даъват мекунад дар Қатар, ана ҳамин шароитҳоро барои шумо муҳайё мекунанд. ҷои зист ва хурду хӯрок, суғуртаи тиббӣ, харҷи нақлиёт, чиптаи ҳавопаймо барои рафту омад. ҳамин чизое ки мо номбар кардем аз ҷониби кор таъминкунанда ана ҳамин чизо муҳайё карда мешавад ва ғайри и боз музди маош мегиред. аз хоҳишмандоне ки дар ин вазифа кор кардан мехоҳанд, доштани 2 сол таҷрибаи корӣ дар самти фурӯшу хидматрасонӣ ба муштариён ва озод суҳбат кардан бо забони русӣ ва англисӣ талаб карда мешавад. касе ки хоҳишманда, касе ки ин ҷиҳатҳоро аз худаш боварӣ дорад, метавонад ба вазорати меҳнат рафта муроҷиат кунад. комментарияҳоро мехонем, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бихоҳем границаи Қазоқистон сафар кунем, биёен айсари нав документҳоро 100% кунем. номерошон меброяд, занг зада қатишон суҳбат кунем. акбар нависонда. ассалому алайкум акаи Сорбон. пропискаи ма 24/05/25. бирам сабаб намешавад. илтимос ҷавоб дем. моҳи май буд мешавад. мақсади саволта хушу нафаҳмидам. 24/05/25 моҳи май буд мешавад. хушрӯтар, пурратар бинависем бародаро. вақте ҳамин саволам менависен, як бор хитом бихонен амра, баъд апубликават бикунед, хуб мешавад. ба хотире ки намехе нофаҳмо менависен баъзе нафарат, баъд ҷавоб додан камтар мушкил мешавад. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум бародаро. умедворам ба суоли ман ҷавоб медодӣ. ман номум дар чорни списка ҳастед. ман Москва рафта будам моҳи августи 24 гостӣ. баъд аз он дигар пересикат граница накардам. феврали 2025 пешати фалшивӣ кардам. ҳоло Тоҷикистон омадам ба ҳамин загранпаспорт. акнун боз ба Россия равам мегардонда бошанд ё наравам ба Россия. баъди 30 апрел моро ҳам депорт мекарда бошанд. бале, албатта ки мекунанд. худа дигар граница набиромадаи ба мигратсиони картаи гостӣ. и як нарушенӣ ва дуюм нарушенӣ печати фалшивӣ доштантай бародар. Тоҷидинов нависондай. салом акаи Сорбон. сози тенҷӣ. ман дар Тоҷикистонам. моҳи ноябр буд омадам документ доштам. не ки номам дар чорни списка биромадай. баъди 30 апрел ё соли дигар равам депортатсия мекунанд. пешакӣ раҳмат ака. ҳозир документот 100% боша. агар ягон проблема намешавад, метавонӣ бирай ба намояндагии вазорати меҳнат муроҷиат кунӣ ки документҳоите 100% ва номите дар инҷа биромадай. як нафари дигар нависондай: акаи Сорбон. номи ма дар реестр ҳастай. ман як моҳшуд дар Тоҷикистон ҳастам. чӣ хел нома бигирам? ҳозир метавонӣ ки мисол ба Россия сафар кунӣ ва дар вақти қарор гирифтан дар Россия ту ҳуҷҷатҳои дуруст мекунӣ, патент, регистратсия, трудовой договор ва баъдан тоза мешавад. як нафари дигар нависондай: безор кардӣ. ҳамаи ҳамин гапота аз ёд кардай. як гап, як хабари хуш бите. ҳама видеоҳот як маъне дорад. ягон хабари хуб бугӯ. аз сабабе ки саволот такрориянд, ба ҳамин хотир як маъне қатъ меравад ва мо дар ҳар видео, дар аввали видео як информатсияи мақсад нав ва як информатсияи даставерни мерасонем ба маълумоти шумо. барои ҳамин баъзе нафарат ихелӣ нависонда рута сиёҳ накард. Солиева нависонда. салом ака. РВП дошта бошӣ мегардонанд обратно? не, РВП доштан намегардонанд.
یک نفر دیگر نویسنده سلام علیکم. рейтинг МВД то чанд сола метавонанд депортатсия кунанд? яъне ки милитсияи вазорати корҳои дохилӣ МВДи Федератсияи Русия вақте ки худсарона запрет мекунанд, тибқи қонун ҳамон нигоҳ мекунанд чӣ нарушение ки дорем, чӣ мушкиле ки кардаги ҳастен, тибқи қонун, тибқи статья шуморо видварени мекунанд ё ки депортатсия мекунанд. Муҳаммад Каримов нависонда Сорбон чӣ хақиқати связ буроем дар WhatsApp. Савол дошта бошед дар ҳамин ҷо бинависон. мехонем саволта суҳбат мекунем. Миша нависонда хизмат дар Россия то 30 сола расида. бале ин як сол зиёд шид ки тағйирот шидаги ба то 30 сола расидан ин гапи нав хабари нав нестай. зиндаву сарбаланд бошен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.